Ин очама опять заклинило. Она то сидит, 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 сидит и бежит потом с камерой. Ну ладно. Най, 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 най. Ой, слишком громко. Давай заново. Ай, най, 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 най. Най, най, най. Ой, салом, дӯстони азиз. Очам бо телефона гирифта съёмка кадестай. Салом, дӯстони азиз. Умедворам, ки ҳама шумо хуб ҳастен, сиҳату саломат ҳастен. Чӣ хелен, дӯстони азиз? Соз, нағз, бинависен комментариёда. Ма фақат ҳамаи комментариҳои шуморо мехонам. Хай, вақт дошта бошам, мехонам комментариётонро. Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Умедворам, ки тансиҳат хонобод ҳастем. Бо қати хейтеро разбор ҷанг мекунед? Э, не, ма вообще дигар кати хейтеро гап намезанам. Вообще, всё, тема закрыта, всё. Чӣ ба? Барои ки мена ёда Сабрина ғайбачӣ, Сабрина кампирак. Иҳо, раҳмати калон, дӯстони азиз. Всё, ма дигар вообще кати хейтеро гап намезанам. Худтон биёвен аму комментариёро, худтон биханден без меня. Ма дигар видеои хандаварӣ намекунам дар бораи хейтеро. Инам тари. Як кас нависонда буд ку? Сабрина, чӣ кунӣ? Шукадия хонаи шуд, хабарҳоро мегирӣ, меёрӣ баъдан? Мега шу хабарора ай хонаи шу меёрӣ ба очата. Майлиш. Қати очаба механдем. Раҳмат, спасибо за совет. Обязательно анам тари мекунам. Обязательно. Инам тари, дӯстони азиз. Всё, тамом. Ма дигар всё, эту тему ма закрыла. Дигар видео барои хейтеро намекунам. Бо, дӯстони азиз, ма гуфтам у видео, видеои пешина, гуфтам, ки ма чӣ хейтерони азиз, ма гуфтам, барои хейтерора ма гуфтам, ки шумо лучше ба тоҷикӣ бинависен, ба урусӣ нанависен. Ма гуфтам, дӯстони азиз, дӯстои ман хиёл карданд, ки барои амуора ма гуфтиастам. Представляете? Не, дӯстони Ҳама хафа шида, гуфта, ки Сабрина, охи мо ҳам урусиро медонем. Сабрина хейтерора гуфта, хейтерое ки ва ё ҳар гап мегӯянд, Сабринаро мегӯянд, ки ба забони тоҷикӣ гап зан, чун лекин ба русӣ нависондагӣ буданд. Нодуруст, ҳаминро обсуждать кард Сабрина. Только хейтерора ма гуфтам. А шумо нависондан бигирен любой лафз кати, главное, что комментариёи нағз бинависед. Конечно, шумо обсуждать намекунем. Бугӯ мара, ман обсуждать намекунам, а? Хафа шидан дар кор нест. Ма только сердечко мемонам комментариёда, лайк мемонам, тамом. Ну, и ягон бор ответ метам. Инам тари, дӯстони азиз. Барои Мика обязательно комментариёи нағз бинависед. Хай, агар буфоратон, ки над вами биханданд, комментариёи безеб бинависед. Мо хафа намешавем, механдем, а? Ма ягон бор хафа намешавам. Мада фарқаш нест, ма механдам. Вот. Инам тари, дӯстони азиз. Сумкачота чӣ уша мондаед? А, сумкачом. Бо чӣ, дӯстони азиз, мо вот Тоҷикистон рафтанием, хай, албат, оле намедонем. Ма ягон сумкачаи соз надорам. И сумкачот безебанд, ки наванд ку? Не, я нав нестанд. Уже чанд сол вообще катиами сумкачо гаштиастам. Вот. Ира бин, сумкачом безеб шудан. Ино чам чико кунам? А, Сабрина, гуфтагӣ барин. Як рақами телефонама чӣ мекунам? Тадани метам, дар болои экран ҳозир менависам. Духтарако, кадом метавонда, ки сумкачиҳои фасон, кошелёкҳои фасон дар кор бошанд, инами хоҳари азиз да Мижгонаҷонда занг бизанед. Тамоми намуд сумкачиҳои фасони модный дора. Ҳозир ман суратҳошонро мемонам. Камтар видео карда мемонам, шумо тамошо кунед. Обязательно заказ кунед ва аз номи канали мо, канали Оилаи Тоҷик, саломи гарму ҷӯшони моро расонед. Хай, ранги сумкачаи ма безеб набошанд, хай, ма мегирам. Не, ва ё ҳамаш модный, хушрӯанд. О, хай, дӯстони азиз, модный бошанд, шумо не бигирен обязательно аму сумкачора, духтарони азиз, инам тарибат фасон чам мегарден. Хай, значит, если очам гуфтай, значит, гапи ростай. Ай номи канали мо салом расонем, бо шумо да скидкаи нағз мекунанд. Иншоалло. Ай номи ман салом биген, ай номи Сабрина. Гап занед, тоҷикӣ медонед, кане духтар гап занед. Ман тоҷикча намедонам, tushunaman, lekin kam kam. Man tojikcha namedonam, gapiraman, lekin kam kam. یار من نگاه خوش روی دگر حل میشد عشق تو با جان و جگر. آفرین دزن یالا تاجیکی بچه ماشالله مفتون کردی تو بلا. Тоҷикӣ медонед, кане духтар гап занед. Тоҷикӣ медонед, кане духтар гап занед. Ман тоҷикча намедонам, tushunaman, lekin kam kam. Ман тоҷикча намедонам, gapiraman, lekin kam kam. Ика сумкои хушрӯан, ки ози очам видеоша нишон дадай. Бисёр сумкои хушрӯан. Ма обязательно мегирам аму сумкора. О, дӯстони Модный, азиз, ҳамаш шумо кожаный. бигирен. Ира бинен, сумкои ман дар пеши аму сумко бисёр безебан. Ман албат намедонам, ки ҷошон мекунам. И сумкои безебан. Барои мека аму сумкои хушрӯра бигирен. И сумкара нагирен, аму сумкора бигирен. Обязательно дар рақамҳои дар болои экран будагӣ занг бизанед. О, дӯстони азиз. Миҷгонаҷонда сумкои хушрӯи модный заказ Апаи кунед. Миҷгонада обязательно занг бизанед, сумкора бихарен. Инам тари, дӯстони азиз. А, бо фармӯш кардам. Мо ведь загранпаспорт получать кардем. Загранро дар нужно нишонати, Сабрина, мумкин нест, ки видеомона маҳкам мекуна Ютуб. Бо ягон кредит оформить накунам дар номи. Мумкин нест, Ютуб маҳкам мекуна. Мода все равно одобрит намекунам. Вот. Бо чӣ, дӯстони азиз? Загран гирифтем, насиб боша. Гирифтем. Тоҷикистон мерем якиён, худо хоҳад. Вот, худо хоҳад, хай, иншалло. А, дӯстони азиз, бо очам И сумкачада чӣ дорӣ? И сумкачада духи пуртужу, неки духи ма тамом кадику. Вай. Буш бисёр хушрӯй, инами очам тамом када ами духиро. Бисёр задай. Хай, ма мефаҳмам очамам, барое ки мани ами духиро бисёр мезанам, хай. И духи мода пуртужури чистишай, ба дараҷаи олиш буш хушрӯай. Аҷоиб бӯи хушрӯ дорад. Бисёр Агар дар хушрӯй. киртатон бикунед ами як каплику, буш як ҳафта ори места. Даже як ҳафта не, зиёд места. О. Ҳамқа буш хушрӯай. И чиста духишай, и қиматтарай. Ина иҷода боз, Сабрина, ман сада гирифтагим, охи чиша парфюмерная водаша гирифтам, лекин чиай? Ина парфюмерная. Парфюмерная водашни як бӯи аҷоиб дора, бӯи хушрӯй дора, ки и арзонтарай парфюмерная водаш. Ина заказ кунед, духтарҷоно, кадом метавонад, ки дар кор бошад. Заказ кунед. Имна ма ози духиша задам, просто его так немножко, камтарак. Уже буш бромад. Весь хона чи букадай буи духи. Инам тари, дӯстони азиз. Барои мика духишани ёки парфюмерная водашани заказ кунед. Ози очам Якта бо духи нави дига дорӣ, Сабрин? Лекин уш ман духи. Наметавонад, уш места. И хай майнер. Дӯстони азиз, духтарони азиз, шумо низ заказ кунед, ози очам суратоша мемона. Заказ кунед, выбирать кунед. Вообще ҷои якум да Фаберликда ами духиё бисёр бӯи хушрӯ доранд. 2 рӯз пас каталоги нав сар мешавад, духтаро, бисёр ҳам аксияҳои вай калонай. Духиҳое, ки қимат буданд, арзон шидагиянд. Духиҳои новинка биромадагиай. Метавонед, ки заказ кунед. Агар бихоҳем корда дуромадан, марҳамат, занг бизанем, шуморо корда мегирем, регистрация мекунем, ҳамаи корро ай ноль меомӯзонем. Иншоалло, ки ранги дигар духтаро, ранги моври ба ҳамаи орзуҳои дилтон мерасед. О, дӯстони азиз, барои мика обязательно дар рақамҳои болои экран занг занед ёки ватсапда бинависед. Очам обязательно ответ метам. Духи выбирать бикунед, любой духи, ёки любой чиз ай каталог. Ягон дард дошта бошен, ягон, например, потон дардна, дастон дардна, ёки ягон витамин буфоротон, ёки ягон косметика, да, духтарони азизда. Обязательно очамда телефон бикунед. Занг задем, мо электронный каталога шумода мепартоем, худтон спокойно тамошо мекунед хонатонда, чизе ки дар кор бошад, скриншот карда мода мепартоед. Доставка тамоми шаҳрҳои Россия, тамоми шаҳрҳои Тоҷикистон, Қирғизистон, Узбекистон, тамоми ҷо дорем. Иншоалло, ки равон мекунем. Барои мика обязательно, дӯстони азиз, бо қимат нестая вообще. Скидкои хушрӯ дора. Барои мика, дӯстони азиз, заказ кунем инамтари. Вот. Инамтари, дӯстони азиз, барои мика ози духиёмона, парфюмерная вода и духира, сумкачам да. Духи дора, ки тамом нашидай, пуртушуд. Хай, камтар мондай, все равно мезанамаш, камтар мекунам, баъд мепартомаш флаконша. Паспортора нимон. Паспортора мемонам. Инам, дӯстони азиз, худо биген, ки мо Тоҷикистон бирем, обязательно насиб да боша, чтобы мо бобома, момама, ҳама хештаворома хабар бигирам, обязательно бибинамшон, барое ки ман уже давно набудам Тоҷикистонда, мефора Тоҷикистон бирам. Инам дари, дӯстони азиз, ҳамаро хабар бигирам. Дуои бобома бигирам, момама бигирам. О, дуои бобома, момама бигирам обязательно. Инам дари, дӯстони азиз, барои мика навори мо то охир мераса, обязательно лайк бимонен, комментарий нағз бинависен, дар канали мо обуна шавен, зангулочаро зер кунен, чтобы кай ки мо видео чӣ мемонем дар каналмон, обязательно шумо якум бибинен ам видеоро. Барои мика, дӯстони азиз, хайр, бо мо бошен.